Худат кар набудӣ, ки бо апата бировардӣ. Салом алейкум, тамошобинони азиз! Бо шумо ҳастем апаву хоҳарои родной, Раҷабова Моҳира ва Раҷабова Саида, яке аз лидерони пешрафтаи Фаберлик. Апаву хоҳарои азиз, имрӯз мехоҳем яке аз правилаҳои компанияи Фаберлик, ки шумо мумкин ки надонед. Бизнес дар ширкати Фаберлик ин бизнеси оилавӣ ҳаст ва мо дар ҳамин компания оилавӣ кор мекунем. Ҳамаи оилаи мо кор намекунам, ман ҳамагӣ се апа дорам, лекин ду апам кор мекунад, якташ за кадрам пайда мумкин аст нишон додан. Ва мо основной аз рӯзи аввал фақат ду каса кор карда омадагем ва то ҳозир тӯли 4 сол аст, ки дасто ба дасто ду каса кор мекунем. Ман апама ёрдам мекунам, апам мара ёрдам мекунад, лекин бизнесҳои мо отдельный, доходи ма отдельный, апам отдельный. Ва бисёриам мегӯянд, ки Саида моро ёрдам кунад, Саида моро директор кунад. Духтаро, ман пай Саидаем. Нигоҳ мекунем, ки ман қати Саида кор мекунам, куҷое равам, Саида пешаш мерам. Мисол, видео мекунем, сайтома пеш мебарам. Агар шуморо ранги ма кор кунед, метавонед, ки ранги ма муваффақ шавед ва шуморам як оилаи калон шуда, апа ё хоҳари апаи Саида шавед. Ба ҳамаи шумо пешравӣ мехоҳем. Фаромӯш накунем, ки апаи ман нав як сол шуд дар сомонаҳои интернетӣ ҳаст. Тӯли 3 соли дигар ира ҳеҷ ка намешинохт, лекин национальный директори Фаберлик аст, ки зиёда аз 30 000 сомон ойлик мегирад. Барои ҳамин қа мада мумкин нест, шӯйма мара иҷозат наметия, мара тамоман рашк мекуна. Морам шавҳар дорем, шавҳарои морам рашк мекуна, тамошобинам. Лекин ҳангоме ки якдигарфаҳмӣ шуд, доход калон шуд, бо ёрдами шавҳаромон мо ба ҳамин рӯзҳо расидем.